Салам алейкум, дустони азиз, подписчикони канали Репортал ва тамошобинони барномаи Реп Ньюс. Дустон, имрӯз якчанд хабарҳо аз Репи Тоҷик дорем, ки пешкашии шумо мекунем. Хабарҳоро сар мекунем аз Барон. Барон минатдори хушоб ба одамоне, ки дар Инстаграми Абдурозиқ подписатся карданд, минатдори худашро расон. Хабари дигари мо аз Барон ҳамин аст, ки Барон аз комментариҳои канали Чахчах Гапу Чап, яъне Рустам, норозигӣ кард, ки дар эксперименте, ки Рустам кард, як духтара дар мошин маҷбурӣ савор мекард, бисёри одамо дар комментариҳо ақорат карданд, ва чӣ хеле ки бобои Барон хидаш гуфт, марҳамат бине. Ассалому алейкум, мардум. Видеои нав пранки нави Рустамро тамошо кардам. Тагиш пири ақорат ай. ма тарафдори ҳеч кам намекунам, просто як савол мекунам. чи ба вақти ҳам духтар ҳам бор кардаистай, наглай пеши мардум бориш кардаистай, и бигем социал эксперимент ай. чи ба ягон кас нагирифт Рустама шаташаб кунад, ки чи ба духтар расидаси, чи ба ягон кас муқобилият нишон надод. чи ба, нам савол да ҷавоб дид, чи ба? ма мебудам нишон медодам ба худам. хабар дигари мо аст, ки Пасо Азия. ки Пасо Азия ба ҳамроҳи группаи сектори 1-1 трекчаи нав хонданд, ки чӣ хеле бисёри мухлисон мехостанд ам хеле трека. марҳамат, ина трека хондам, бидроин гӯш кунед. рӯзои хубу рӯзои бад мегзара ҳамаш неки кам тарқин зинда боши мефами чан одам. хабар дигари мо аз Махач. Махач нархи рекламаи хича дар видеокард гуфт, бардоре ки аз Махач реклама мехостанд. Махач гуфт, ки дар чанд қасма рекламато мекунам. марҳамат, ҳама бардоре ки аз Махач реклама мехоҳед, бодрои нархи навои Махача хитом бине. кай Махач чи як ҳами реклама чанси ма бад билентада чи Мастер Исмаил аз подписчикони худаш хоҳиш кард, ки маънои подписчик чӣ мешавад ба забони тоҷикӣ, агар кадоме шумо бидонед, дар комментария нависед. ва мо хоҳиш мекунем аз подписчикони худамон, ки мумкин ки бисёриҳо шумо донед ба забони тоҷикӣ подписчик чӣ мешавад, дар комментария нависонед, ки то Мастер Исмаил ҷавоби худашро гирад. салому алейкум ба ҳамаи халқи тоҷик, ба ҳамаи нафароне ки подписчики ман ҳастанд. ҳами як савол дар сарам зад, ҳичи не ки ответ шав дуну. ҳами подписчики ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад, брат ва кадоме медонад бинависад. бигзарем ба хабарҳои Райн 104. Райн 104 як клипчаи нав тайёр кардаистай, ки якчанд видео мо ёфтем, пешкаши шумо мекунем. клипча ба қариби мебурояд. мухлисони Райн 104 марҳамат ҷудат кунед, и клипчаро тамошо кунед. ассалому алейкум тоҷикистон. хабар дигари мо аз Шон МС. Шон МС як видео шакардо сига фристайл, ки трекай ба қариби мебурояд. норозигӣ аз коментарчиҳо ва норозигӣ аз подписчиконе, ки Шон МС ра гуфтанд, ки мо подписатся кардем тара, мо аз ай руи мот соҳиби мошин, соҳиби зарплатаи хуб шиди. бародар, лучи трекчаи Шон МС хитон гӯш кунед, мефаҳмед хубтар. репами бошам азадагием, репам Шон МС ам, мухлисе ки қабақ барои мара битқанад. якчанд хабарҳо аз батли тоҷик. дӯстон, баъди батли Сиван Далершо доди худо як видео кард, ки бисёри одамо фикр карданд, ки батли 2019 маҳкам мешавад. мутаассифона хе нест, батла маҳкам намешавад, не ки бисёр ҳам хоҳиш мекунем аз батлерони 2019 ки кам ақорат кунанд дар батлошон, барое ки чӣ хеле ки шумо дидем, бародаре ки дар ғарибӣ ҳастем, мо батла монтаж мекунем, пешкаш шумо мекунем, дар ҳама ҷош бовар кунем би ҳеч нофаҳмо, ҳамн гапоеш ки хандовар аст, мумкин дар шумо нофаҳмо бошад, барое ки уҷа сензура ай, ақорат аст. ҳамин хат хоҳиш кард, ки дигар ақорат накунем, рас волятон додем, ақорат накунем бародаро, батл иншаалло ки маҳкам намешавад, агар ки ақората бас кунад. аба ча ту представит ка ҳамн видеота па дард мебина, мо дард мебина, амад мебина, тағоид мебина, холад мебина, оянда да духтарат мебина, худо соҳиби фарзанд бишем. шумо ҳамин чизоро хитонда назд метонем хитонда представит када, ё ки ранги батлерои гузашта меоянд, э илтимос ҳам видеои мара удалит ки, э илтимос ма яҷо кор дромадагим, ай бай. хабари дигари мо аз Хезе Шахер. бисёри бародаро баъди визов додани Стёпа аз Хезе Шахер саволот доданд, ки визиви Стёпа да Барон ай, бисёриҳо саволи саволат доданд Шахера, ва Шахер бисёри ҷавоб дод, ки мо қатъии Стёпа даст дода будем, ки вай дига дамо намерасам, мо давай намерасем, ва бисёри гапҳо меҷу сабои чахса кардагем. қатъии коментарчико бардоро, лучаи гапҳоро мо мемонем, шумо бихонем, ки бо нагем, ки мо ягон гапа аз пеши худамон гуфтем. марҳамат, ҳамаи гапҳошона хато бинем.
خبر دیگر ما از لین ماستر. لین ماستر برای وطن، برای ورزشکاران توجیک یک ترکچه نبر اومد. برادران مرحمت ترکچه را گوش کنین و دستگیری لین ماستر ایوتون نبرونه. پشقتی که من دا جونی ما دا خیش جونم ام وطن دا پرچم توجیکی بولو ای سهرده ای فخره ما برادران دا سپر که زر برنده. خبرها از استیوپا. دوستان چکره که شخیر گفت که استیوپا با ما را ویزوف نمیتن، ما ده زوده گیم، ما بین خود کنفلیکت نداریم. ما را به همین بیشتر میخواستیم باور کنیم، نه که متاسفانه ای خیلی نشد. استیوپر در خودی برام ویزوف داد، گفت که ویزیفی مرا قبول کرد، ترا کیفشنتت پاستا ای خیلی اوخه. برادرانی که همین بطلا میخواستن، شما فکراتون در کمینتاری بنویسیم برام قبول میکنه ویزیفا یا که نه. ما در فرق ندارم براتان، بیروز براتان، اگر همین جلانی بطل کنی داشته باشین برای مخلصو چیست ترا اوروینی بلنده تی براتان. دوستان این بود یک چند خبرها از رپی توجی که ما پیشکشی شما کردیم برای ما را دستگیری کردن. در سیر که از یاری ویدیو بوده در اومده رگیستر سکنید و تا برنامه دیگر زیجه.